ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мехостам дар бобати бегонагон як суҳбате дошта бошем. мо вақте ки ҳамроҳи чанд нафар ба ҷазираи Кеш сафар кардем ҳамчун турист, ба фикрам мумкин аввалин туристҳое будем ки ба ин кишварҳои дур аз ватан сафар мекардем ва баъдан ба Эрону дигар мамлакатҳо. ҳамин сафарҳои ман сар шуданд, вале дигаргуние дар худам надидам, якран мондам. имрӯзҳо нигоҳ мекунам, одамон як шаҳр мераванд, ба шаҳрҳои Дубай, Ҳиндустон, Турсия, вале аллакай ман баъзеашонро албатта дар назар дорам, дар онҳо дигаргунӣ бисёр дида мешавад. ман ҳамон солҳо натарсида ба мардумонаш куҷое набошам баҳсу мунозира мекардам ва мекунам то ба ҳол. мубориза барои миллатамро пас назадан, тарафгирӣ намудан, обрӯи тоҷикро баланд бардоштан ва дигар ҳеҷ чиз. дар масъалаи Абдурозиқу Беҳрӯз дар тамоми шабакаҳо дида мешавад ки чӣ суханҳои хубу таҳқиромез мекунанд. инҷо як масъалаи мақолаи тоҷикӣ ҳаст ки худованд кам деҳу ғама натеҳ. барои ҳамин ман ба падари Абдурозиқ гуфтаниям ки барои пули дунё шуда писаратонро шумо бояд эҳтиёт кунед. кам буд, вале дар ватан буд. метавонистед ҳамарӯза аз аҳволаш хабардор шавед, суҳбат кунед, вале дар шаҳри бегона бо одамони бегона кору фаъолият карданӣ. як писараки ноҷинсаки ва хеле нозук аст, барояш душвор аст. онҳо дар фикри пулкоркунианд, фикри саломатиашро мумкин накунанд. мо падару модарон бояд фикри фарзандонро кунем, дӯст дорем онҳоро, на ин ки пулро бояд онҳоро мо боло монем. мардуми тоҷики мо ман дар ягон ҷо ғамхор надидам, вале он мардумон ғамхор нестанд. дар назари ман ва як кӯдаки хурдро мемонад ки ӯро меҳрубонӣ парасторӣ намоӣ. қариб дар тамоми дунё агар хато накунам мисли миллати тоҷик ғамхору раҳмдил надидам. дар ин 3 соли шартнома бастагиаш мумкин соҳиби ҳама чӣ шавад, вале ба худаш нест, таҳти назорати дигарон, ба қавли русо напряжённо кор мекунад. мисли падару модари ки худат касе дар фикри ту нест, ғами туро касе намехӯрад. бале мумкин модари Абдурозиқ ғами ӯро хӯрад, дарун модар мумкин сӯзад. ба нураш гарчи ин хуршеди ховар фаро гирад ҷаҳонеро саросар, намегардад валекин он баробар ба ин пурқуввати бо меҳри модар. фақат модар ба ҳар гармову сармо ҳамеша бар сари гаҳвораи мо. накарда миҷа таҳвин шиста шабҳо, бипарвард ӯ чу ҷон бигирифта дар бар. вуҷудаш чун ба фарзанд аст пайванд, варо хонад ба худ ҷону ҷигарбанд. агар хоре халад бар пои фарзанд, дили модар шавад ғамгин муқаррар. барои фикру ёди пурумедаш, барои ҳурмати мӯи сафедаш, ба ҷон ҳам ҳурмату иззат кунедаш. набошад то ки чашмаш ҳеҷ гоҳ тар. дили модарро ба ғайр аз худованд касе намедонад. боқӣ ҳама дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошад.